ширкатҳои сайёҳӣ дар тоҷикистон аз коҳиши муштариёни худ дар мавсими тобистони имсол хабар доданд. Пандемияи COVID-19 бозори ҷаҳонгардиро сард карда, ҳоло на танҳо сайёҳони хориҷӣ, балки гардишгарони дохилӣ ҳам имкони сафар ба мавзеҳои фарҳангиву истироҳатиро надоранд. Акрам Каримов, сокини Душанбе, нақша дошт, ки тобистони имсол дар соҳили баҳри Миёназамин ё Медитерона истироҳат кунад. Аммо бемории ҳамагири коронавирус барномаҳои ӯ ва шояд ҳазорон ошиқи ҷаҳонгардиро дигар кард. Каримов акнун истироҳатро ба ҷои баҳри Миёназамин дар соҳилҳои баҳри Тоҷик мегузаронад. Харҷи як рӯзи истироҳат дар ин ҷо ба қавли Каримов бо беҳтарин хизматрасонӣ аз 300 то 500 сомонӣ аст. маблағе ки барои як хонаводаи миёнҳол кам нест. Мақомоти тоҷик аз рӯзи 15 июн баъзе аз маҳдудиятҳои ба хотири коронавирус ҷоришударо бекор карда, аз ҷумла ба минтақаҳои туристӣ иҷозаи фаъолият доданд. Аммо ҳоло танҳо сайёҳони дохилӣ имкони тамошо ва истироҳат дар ин маконҳоро доранд. ҳанӯз иҷозаи расмии қабули гардишгарони хориҷӣ содир нашудааст. ширкатҳои сайёҳӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, солҳои ахир сайру сафарҳои тоҷикистониён афзоиш ёфта буд, вале ин бозор имсол сард шуд. дар оғози мавсими ҷаҳонгардӣ имсол роҳи сайёҳони хориҷӣ ба кишвар баста аст. гуфтаи масъулини ширкатҳои сайёҳӣ, дар дохил ҳам вазъи иқтисодии мардум хуб нест ва мардум барои рафтан ба сайру сайёҳат камтар маблағ ҷудо мекунанд. Суҳроб Қурбонов, раҳбари ширкати сайёҳии Бунёдтур, ба Радиои Озодӣ гуфт, онҳо мисли солҳои қаблӣ омодаанд сафари сайёҳонро ба мавзеҳои таърихиву фарҳангӣ ва истироҳатӣ бидуни мушкил анҷом диҳанд, вале мизоҷон хеле каманд. ширкатҳои сайёҳӣ дар ҳоле аз набуди муштарӣ дар мавсими тобистон шикоят доранд, ки мақомот мегӯянд талош доранд теъдоди хатсайрҳои навро афзоиш диҳанд. Абдукарим Қурбонов, як масъули кумитаи рушди сайёҳӣ, ба Радиои Озодӣ гуфт, бо ташкили хатсайрҳои нав ба маконҳои истироҳатӣ ва таърихӣ мехоҳанд сайёҳони бештарро дар мавсими нав ҷалб намоянд. Коршиносон мегӯянд, камбуди молиявӣ агар як сабаби худдории шаҳрвандони Тоҷикистон аз сайёҳат бошад, аз ҷониби дигар дар шуури аксарият то ҳол сайёҳати ҳарсола дар соҳили баҳр ё маконҳои ҷаҳонгардӣ ҷой нашудааст. ҳарчанд сокинон мегӯянд, дар мавсими буҳрони пешомада аз пандемияи коронавирус беҳтар аст як миқдор маблағи худро захира кунанд.